мардак бори ами маззаи ошинаҳор дига ёхи гап да беплиш нест. ман мардак бори чиза давно аҳамият додагим хела пеш кӯдак будам даже мегирехтим ошои наҳор мерафтим ба меомадум хона лат мехӯрдум ай акам ай хонагиҳо лат мехӯрдум мегуфтанд мурди гушнагида мегуфтум ай ошинаҳоро маззаш дигай аз ҳамдали ошинаҳоро маззаш дигай буд. мерафтем ай туё ай рӯи таваққо гӯшта медистем дастаи бахт ошинаҳоро мерафтем анови алло ҷои давра секас мешидем лаълиҳои оҳанида медодан ошаку секас шине мегуфтан ош мекашем ман хушду сарон чил кӯна хеле ҷазир буде